ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, балечикои канали Саудо ТВ. Имрӯз дуюми ноябри соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ 01 пешкашон мешавад. Тамошо кунед. хуб, навор кардем. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис чизе ки дорен дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай трактори фурӯшӣ, баъдан хундаи фурӯшӣ, баъдан Opel хечбек, каравано, мерседесо, советскиё ҳастай, тико ҳастай, нексиё ҳастай, Toyota маркош ҳастай, Camry ва дигар маркош. ами тико ҳам нархи зурай. баъдан мерседеси арзон дорем. навора сар мекунем то охир тамошо кунем бачаҳо. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати Акай Хурушедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминоbodu, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз зуми канали мо Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бачаи азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин мошини фурӯшимон. Honda Tucson равон кардан дӯстон ки дар шаҳри Душанбе. солаш 2016, ахири 15, ҳами 16 қабул кунен, 11 2015 мақсада. нарх 140,000 сум нархш. фақат бензин, объёмаш 1.6 коробкаш автоматай. Honda Tucson солои 2016, краскаи сафед, ҳолати просто бомбагӣ бачако. WhatsApp дасти рӯи экрани шумо утилизатсия дора, ҳуҷҷатош ҳамаш 1 сола ҳастай. хуб, алишам мешава, ба хона алиш мешава. фақат одамои серьёзни ина марҳамат, кадомитон ҳаст нафаре ки мисол хонаҳошона алиш мекунанд, мошин қабул мекунанд, хеле шахсиятиён вариантҳо қатъи мисол пешниҳод бикунен, ё ки нафаре ки серьёзни мошинхар ҳастен, занг занед 140,000 сомони тоҷикӣ. агар аз зуми канали мо ки занг бизанед, худохоҳад бо арзонтон мекунанд. коробка автомат, объёмаш 1.6, бензини холӣ, 2016 выпуск. занг запрсен рақамҳои дасти WhatsApp да. фақат аз зуми канали ма, аз зуми канали Саудо ТВ занг занед бачаи азиз. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra дар кузови хечбек. Astra хечбеки солои 98 бачаи азиз. мошин дар шаҳри Кулуб 47,000 нарх, газ плюс бензин 47 нарх бо арзон мешава. муомила дорад дӯстон. хуб, объёмаш 1.6 коробкаш механика, бензин плюс газ. алиш вобаста ба вазъият, утилизатсия дора, ҳуҷҷатош тамом шудагиай. алиши вариантотона пешниҳод бикунен. смотря положение маъқул боша, агар алиш мекунем, агар вариантотон мисол вариантое ки мемонен, агар ҳами соимуда маъқул боша, агар метавонанд алишам бикунанд бачаи азиз. шояд ягон намуди маркаи мошинои навай, ягон мошини арзонай, хулоса ака қатъи чахчакни рақамҳои WhatsApp дастӣ дар рӯи экрани шумо мебарад. аз зуми канали мо занг занед. 47,000 бо савдодан 98 сол, шаҳри Кулуб, Astra хечбеки арзонак. занг запрсем бачаҳо. мегзарем ба сеюмин трактори фурӯшӣ. трактори тоза қабул кардем ки дар ноҳияи Кушониён дӯстон азиз. трактори ҳолати нахаду МТЗ 82. солаш 2012 дӯстон азиз. дар ҳолати хуби техникӣ ҳуҷҷат дора. ноҳияи Кушониён 160,000 сомони тоҷикӣ. агар аз зуми канали мо ки занг бизанед, худохоҳад муомилаи состон мекунам. марамат трактор харуда рақамҳои соҳибша роҳӣ мекунем, ё ки видеора ҳам падилиса кунен, беҳтарин мешавад бачаи азиз.
трактор яъне ки состоянии соз ҳолати нахаду навошай кунҳош нест мақсад бачаҳо азиз ки солҳои 90 91 92 ёки мисол то 2004-5 не хеле 2012 сол ам мегирен худо хоҳад корбори зиндагии адира худо хоҳад буд мекунад бачаҳо. Занг за аз номи канали мо пурсон шен. мегзарем ба чорумин Honda CR-V фурӯшӣ. Honda CR-V солаш 1995 сол CR-V объёми 2 коробкаи автомат сӯзишвориш бензин плюс газ мошин дар норак қарор дорад бачаҳо азиз. ҳуҷҷатош 8 моҳа утилизатсия дора, муомилат дора. нарх 24000 сум боз арзон мешавад. рақамҳои дастии ахириш 0440. занг за маълумоти бештар оиди CR-V-ра бигирен. кадом маркаи мошин дар кортунаи шумода то чанд сума дар кортунай дар амуд таги комментарияи видео нависонда монен. кадоми дора роӣ мекунад рекламака фурӯшта мегузарад шумо мехарем бачаҳо азиз. баъдан лайкотона монен. наворо чӣ қадар лайкҳоро зиёд гира агар баъдан боз шумораи тамошобино дар канали Саудо ТВ зиёдтар шудан мегира боз зиёдтар равон кардан мегира пешниҳод кардан мегира. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F солҳои 96 дӯстон азиз. мошин дар душанбе қарор дорад. 36000 нарх бензини холӣ хелчбеки 96 сола 36000 сомон мега. бензини холӣ объёмаш 1.6 коробка механика. мошин нормали состояниеда фурӯхта мешавад. срочна фурӯшӣ. утилизатсия масъалаш ҳастай. аккумуляторш мақсаду созай. ҳуҷҷато буд шидаги дӯстон азиз. фурӯшӣ 36000 каму беш савдо дорад. занг за пурсем бачаҳо. мегзарем ба шашумин зефираи фурӯшӣ дӯстон азиз. Opel Zafira ҳастаки Zafira 2000 сол дӯстон азиз. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мега ки 59000 сум мегемша. касе ки мехарад худо хоҳад як чӣ савдо мешавад. видеоҳое ки мегзорем гузаронда тамошо накунем бачаҳои азиз. ами сабр карда ами 15 16 14 дақиқа видео мегирем. видео дар рӯзи баъд нест ки дилгир кунад дӯстон азиз. бензини газ объёмаш 1.8 коробкача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. утилизатсия дора. ҳуҷҷати солона хуб ҳастай. балоно 90%. краска завод сукои худшай мега. лубои хел проверка тайёра беҳуда ғам натанен. савдо дар назди мошин. одамое ки мисол харидори серьёз нестен нороҳат накунен. 59000 сум Zafira 2000 ина марамат дар шаҳри Душанбе. далши маълумотша пурсон шуда бигирем бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳафтумин Camry фурӯшӣ. Camry Toyota ҳастае ки дӯстон азиз дар шаҳри Душанбе. соли барояш 2004 сол. нарх 47000 сум. ҳолати хуби техникӣ. краска сафед нахаду. диска балонои фасону хушрӯ газ плюс бензин объёмаш 2.4 автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ нахаду қарор дорад. фақат Camry харои муҳтарам одамои серьёзи занг за рақамои WhatsApp ахираш 9918 занг за пурсон шуда. рақамои мошинамеш 6414 XX01 бо мошини Душанбе дӯстон азиз. мордаи фасон қадду қомати хушрӯхати Camry харои азиз амун нафарое ки серьёзи занг занен. бисёр навор мекунем. пашти ҳар рӯза навор дорем дӯстон азиз. мисол аму клиентое ки роӣ мекунанд фақат беҳуда занг назан. ҳамаш ҳам як гап дорада. навора тамошо кунем оиди мошин маълумот метем. баъдан ки маъқул шава занг сум дорен ё надорен. аниқ ки сум боша ба занг за пурсенда бачаҳои азиз. мегзарем ба ҳаштумин Mercedes фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки мордаи фасон қадду қомати хушрӯш қатӣ нигоҳ кунанда. краскаи талабот яъне ки краскаи талаботаш бисёр да. ами маркаи краска дӯстон азиз хадавоянд. шаҳри Хуҷанд 2001 выпуск номери транзит на воздух 46500 сум нарх бензин газ объёмаш 2 коробка автомат.
ماشین در حالت خوب قرار داره، یگان جوش زدگی نیست. ماشینچه زور تخصمات نو утилизация هسته. 4 بالون پچکه، موتور 2 لیتر. خب الگانس میگه 4 تا الکتریک پاکت داره. خریدار انیق باشه اگر 46,500 سوم باز یا چنین چیز سودا میشه و سیروز این خریدارتون از دومی کانال سودا تیوی زنگ زنید. این همین ماشین مرسدس سه کلاسی سالی 2001 سال 46,500 سومونی زنگ زد پرسند. میگذاریم به نهمین ماشینی فروشی 21099 است که سالش 2004 سال در شهر دوشنبه. ماشین نواز داخل 19,500 سوم ماشین در دوشنبه بنزینی خالی. объемش 1.5 коробкаш механика های. ماشینای سوئدسکی هم طلباتشون بسیار هرچند که یعنی که مثال ماشینای نو برونیسته باشم هم اینا هم انشالله که طلباتشون کم نیست بچه عزیز. ماشینجا در حالت خوب قرار داره. موتور коробка садфоиза 4 балон нав музикаш система музика бомба ҳуҷҷат то моҳи март ҳаст. таъмировкаш бучидагиай кадоме ки мегира далчи агар бикунен накунен ойноша сияша мекана мепарда бача азиз. рақамҳои дастӣ 8877 занг зад пурсон шен 21099 2004 сол 19500 сомонӣ бача азиз. میگذاریم بعد دهمین ماشین فروشی تیکو دایو است که سالش 98 بچه عزیز. ماشین در شهر نو قرار داره. 25,000 سوم نرخ. بنزین گاز کرکت تازه حالت نخدو. ماشینچه مایده که کمرس خودی объем یک коробкаш автоматика های. آدمایی که автоматика تیکو خواهش کردن پس زنگ زدن اکاختی چخچک نین. در حالت خوب قرار داره. موتور коробка سوزای خب زدگی پوسیدگی نداره. داکمنت утилизация داره. 25,000 سوم نرخ. بنزین گاز коробкаш автоматика. فقط تیکو خرودا روی کنین یا که آدمایی که تیکو خرسن زنگ زد اکاختی چخچخ کنین بچه عزیز. میگذاریم با 11مین نکسی فروشی دایو نکسی است که سالش 96 بچه عزیز. نکسی دایو در شهر دوشنبه 13,500 سومونی. بنزین بلوز گاز объемش 1.6 коробкаш механика حالت خوبی تکنیک نخدو краскача тоза ماشینچه زور نکسی دایو 13,500 سومونی کدومیتون میخرین هم آدمو از نمی ما سودا تیوی بدیلی پر میتونن مراجعت بکنین. ماشینچه در حالت خوبی تکنیک قرار داره. ҳуҷҷат утилизация надора. срочно сум дар корай. خریدار باشی بیا ای پیش بین یک چنین چی خدا خواهد سودا میشوم. سریوز نکسی خریدار روی میکنیم یا که آدمایی که نکس میخرین زنگ زد دلش معلومات شب بگیریم بچه عزیز. میگذاریم بعد 12مین ماشین فروشی اوپل استرا جی است که در کوزیتی خیچیبک بچه عزیز. سال برایش 1998 سال ماشین در شهر توسندوده رگری پیشینه 50,000 سوم نرخ. بنزین پلوس گاز объемش 1.6 коробкаш механика حالتی خوبی تکنیکی حجت هست. خب утилизация داره. 4 بالون 80%، خدوای 100%، موتور 100%، коробка 100%. ماشین نو زده خودش میگه 100%. همین که 4 تا بالونش 80%. زنگ زد دلشی معلوماتش همراهی سویمرگ چخچخ میکنه بچه عزیز. خب روزا نوار ما دوستان جنبه چیزی که یافتیم روی کردن خواهش کردن همش حرکت کن نوار کردم. در ویدیو لایک کنین، در کانال ما подписаться کنین. همین نوار چی داره؟ لایک داره و подписаться داره. دلشی چیزی که برای رکلام دارین در می واتساپ روی کنین رکلام کرده فروش میگذاریم در یوتیوب و تیک توک اینستاگرام و تلگرام دیگر سایت ها. زنده باشین، سربلند و خانوبال باشین بچه عزیز.